салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Элон ТВ. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. ё ки ягон чизи худро гум карда бошед, муроҷиат кунед, реклама мекунем. Эпидемиумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунукгирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин ёро тавсия медиҳем. Фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. Хилба ҳадиси паёмбар аст ки ба 100 даво дорад. барои санги намак ва хунукзадагӣ гурда, равғани мурча барои нест кардани мӯйҳои нолозим, сенол барои кирми рӯда, меъда. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гифразем, якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 36 метр квадрат нархаш бошад. 140 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, болои Корвон, кӯчаи роҳи нав, якомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Гифразем, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Чорухдарон, якомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, дукомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дукомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 165 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад.